Ассалому алейкум, подписчики азиз. Тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадем ба канали мо. Имрӯз рӯзи якшанбе қарор дорем дар молбозори Хумсангир, ноҳияи Ҷайҳун. Ҳамаи намуди молоро навор кардем. Наворро пурра тамошо кунем ва лайкҳоро фаромӯш накунем. Фикротона дар комментариҳо ҳатман нависем. Аз шумо фақат дастгирӣ. Наворро сар кардем аз молбозори Хумсангир, ноҳияи Ҷайҳун. аз бузои афғонии савдошидагӣ дута нар будааст, дута мода, 4 тара харидааст. Яка 1800 сомонӣ, 1800. Дуташ калон, дуташ майдатар будааст. 4 тиши аҷоиб гирифтагия 1800. Она гӯшоша бинед. Маромад. Акнун майда бозор медуроем. Мол камайне ки нисбат ба пешина дар бозори Ишбекам дар иҷа мол кама. Ба қадри имкон навор мекунем. Подписчикои азиз. Подписчикои азиз, муроҷини тоза шведӣ савдошидагиай 42500 20 рӯза буқа рафтагиай. 20 рӯза буқа рафтагиай. Ё дуюм ё сеюм гусалашта. Савдо шид дуюм даст гови гусаладор бародари гов хизмат чакадагиар шохоша бинед 18700 700 сум болои дода гирифт. Гусалаш буқача бародаро гови карпат 18000 сомон якум даст савдо шидагиар, дуюм даст акум мо дидагимо намияй, акум мумкин чанд даст бо савдо шидагиар, мумкин ами дуюм даста. Хоб 7000 болои дода гирифт бародаро 18700 сомонӣ. Марамад. Нархи аниқи оҳанӣ. Ҳар бега 8 литр шир доштааст. 700 сум болои дода гирифт ошшаван. Гусалаш буқача. Ина бародаро якта дига гови шведӣ тоза якум гусола савдо шидагиай. Хоб гусалаш мода шириш чанд қабуда? То 10 литра гуфтагиай. 33 та хариденам хе. 33000 сомонӣ харидагиай. Молам не ки молҷонай, моли тоза, хеле базе, корпусош ҳама ҷош. Якум гусола ая? Якум гусола. Чочош ҳам бинед, хел растиян чочош, кушодӣ, хушрӯай. 33000 сомонӣ. Худо баракашотия. Подписчикои азиз, на якта гови калони шведӣ қатъи буқачааш. Буқачара бинед. Хоб. Чи чандум шайба? Сеюм гусала шай. Гова бинед, гови калон. Воли бо хейла хизмат мекунай гов. Қатъи буқашай. 6000 мега муомила дора. Шириш чанд қаяка? Ай 20 боло шир дора. Буқа рафтагиай бо? Не оли, а? Буқа талаб шидагиай, инаи буқачаш. 3 моҳ шида. Хоб саҳари бар вақт бозор то 45000 акадай, ҳозир 40000 пурсидеста мега оча бачара. Гови шведӣ тоза, гови калон. Буқашам зурай. Подписчикои азиз, гови гусаладори ёш, қатъи буқачааш. Ира пародаш хушрӯай беҳад базеб якум гусола. Барои молкунӣ беҳтарин нархаш 30000 сомонӣ муомила дорад. Ҳами саҳари барвақт то Маъмур Азия. То 25 кардааст. Ҳозир чанд кадаста яка? Ҳозир а? Да хунам да иҷам 25 тара дидеста мега. Саҳари бега 5-6 литр шир якум гусола. Шир шака аями дуюм сеюм гусола хела соз мешавад. 25000 да озирашта надудеста. Подписчикои азиз, гови карпати тоза. Дуюм гусалаш мода. Уножинча яъне. Хоб 33000 нархи ширша чанд гуфти ака? 14 литр шир дора. Ба гарантиша?
با гарантиш 14 литр шир. Дуюм гусолаш 33000 30000 да надудеста подписчики азиз. Я дандонаш нишон метия. Кай монш агам, монш. خب رقم تلفن میمونی؟ رقم تلفن میمونی برای خریدارو؟ گپ زن. 93 93 949 949 48 48 69 69 آدرس Varaşlov. Varaşlobo. کی سودا میکنه خودت یا یکم؟ انا اینا یکم میگیریم. انا کسی دا معقولای مرحمت. گوسالاش مودا 14 لیتر شیر دیم گوسالا. اینا یک تا دیگه گوی شویدی یوش. چندم گوسالاش یکا؟ یکم گوسالاش بتسته. گوسالاش مودا بوده است. گوی یوش برای مولکنی. مانا چوچو شیرش چند خواهی یکا؟ 5 لیتر سهارو بیگا. یکم گوسالا اینا دندونش معلوم های. خب نرخ نباش 27000 معامله بازار چند که؟ 23000 خونه دا کدگی های. ایجا هم همون حق که؟ ایجا هم چند که ایجا؟ بازار؟ بازار اولی کنکره نیشی نکنه. خونه دا 23 کدگی بوده است ایجا دا اولی نرخ نکده است میگه 27000 معامله 23 تا در خونه کدگی های. گوسالاش خونوجینچه سهار بگه 5 تا 6 تا شیر داشته است. подписчики азиз гуножинои ёши қисир барои молкунӣ дута гуножин 12000 12000 муомила аст. иш чи 11000 муомила. бозор чанд кадака? 10800 бозор кадагия барои молкунӣ гуножинои калон калон инай яшкамша сер мекунад иншоалло буқа меравад. айни ам буқаравиша сюда бо астак дута бо савдо шидеста ба фимози ку агар чи нашава. чанди гуфти ака инора? 11 ними муомила дора. қисирана савдо кадеста бо пурсиданам неудобне. ахир саволо додам мигирен намешава. оли савдо шидеста савдош будшава бо мегирем ша. наи зарча бародаро савдо кадеста наи ака сатмишкам 10000 яъни 9900 сомонӣ кардаестами зарча. вақтишум ки қисира оли савдо кадеста гап задеста бораи ами кепкара худиш чи мега худиш бигирам не бигир мега ҳардош қисир будааст бародаро якарам ғам додем вақти савдош ира 97 када раҳмади якарам савдоша ман кадам саволаи мада ҷавоб додеста 9700 иша кадагия 9900 ози зарча кадаеста бародаро барои гунажин пурсидагиҳо мувофиқи талаб. бо як бародарам хоҳиш када буд ки якта не якчанд та хоҳиш када буд мурғбозорам навор биги. мурғбозор дар ами қонуни қоидаҳои ютубда туғрӣ намегирад. у паррандаҳо бояд озод бигардад дар видео. қонуни қоида дорад дар ютуб. у паррандаҳоро баста мемонанд дуруни қафаста мемонанд вай ба навор туғрӣ намегирад. ба канал зарар мешавад бародаро. барои ҳамин дуруст мефаҳмед. як моҳ гузаштага буқачаи ширхӯр 7300 бозор кадай надодааст. подписчики азиз нарх навора бине нарх навои бозора бод якта дута дар канал гавои фурӯшӣ мебарем. ба ҳар хел гапҳо мешаванд. нархошитария ихтария нарх ҳами аёхе дига чӣ кор мекунем. не фақат молора мегирем. нархи буқачаҳо подписчики азиз 7000 чанд? 78 надод я? 7800 надодеста бародаро. иша 75 кадан ё гуфтести? и зардаш 75 гуфтеста ира. муомила дора бо. оли савдо кадеста ғам натия. шур када сёмка кунем. савдо шидаи буқача. савдо шидаи буқаи зард.
парода шурайне ки ҳар як аширам хел сер кадаги қачаи паҳмакай 9200 сомон харидааст подписчикои азиз 9200 савдо шид якте дига бу қачаи зад 7700 сомонӣ мана қачаи сирхак подписчикои азиз наворо дар ҳамиҷа ҷамъбаст мекунем касе то охирша тамошо кард рақами 55 дар комментарий нависен ва шумо фақат дастгири лайку комментарий аймо наворои хуб